бахшида ба рӯзи ошиқон барномаи ҷадиди консертӣ 30 январ соати 16 дар тарабхонаи Русский двор бо иштироки ҳунармандони шинохтаи кишвар Зиёвиддини Нурзод, Файзигул Юсупова, Олими Маҳмуд, Суҳроби Маҳмуд, Остон Азизов, Файзали Фозилов, Саъди Буризод, Муслима Қодирова, Наимҷони Сайдалӣ, Умеди Танҳоӣ, Аҳлиддини Фахриддин, Манижаи Сабоҳ, Ҷурабек Аҳмадҷонов, Қурбони Сафарзод, Исмоилҷон Исмоилов, Абдураҳмони Ҳакимзод, Тахмина Одинаева, Дилшоди Намозалӣ, Фаридуни Саидзод, Шаҳло Давлатова, Илҳом Муродов, Муниси Иброҳим, Шон МС, Мадина Давлатова, Убайдуллои Садулло ва Тахмина Исматова. Телефонҳо барои тамос 907 70 48 90.